ассалому алайкум дӯстон бардарон, хуш омадем ба канали меон канали Қодир Сайдирон. Ман агоҳи фурӯши гоҳи гусолдор ба хотири шумо се сар бардаро се та гоҳи гапа зиёда мекунем. рафтем якумш бардаро ана дандану шуд десен дел буринай дандану замина ҷуфт мекунем бай замина ҷуфт куним меша кадман буринай ина бардаро дандану шуден ина оз мекашан шумо бинед. Мана дӯстон мекашан бе ниҳоят гоҳи хушрӯй гоҳи фарбеҳа ки базе бай пушти фасон дорад дидесен халтаи синаи зур дора. Мана тамош кунед роҳ бинен гоҳи шир мехӯраи бардаро хай ҳозир меҷӯшан шумо бинен ям хел тоштамсу миён сафед бардаро мана бинед бигардонуш якмин моли мо ай дӯстон гусолакаш ғнаҷин гоҳи бениҳоят гоҳи зур пар надоро бар ҷӯшиданша нишон метем. Мана чочпарша бинед гашти мола бинед дӯстон. Мана улум кадаса шумо бинед. Мана улум када шидан меҷӯшан биги гусолака. Мана гусоларо гирифтан ина гоҳ десен ҷӯшдеса ди чочи аввалаш бардаро чӣ хеле ҷӯштанаш осон ҷӯштана мана бардаро дигари чочро биҷӯш. Мана дигари чочош ҳар чочошта гарантия метавонам шата задан аҳлиш осон ҷӯшта бардаро гарантия шата задан аҳли осон ҷӯшиш гоҳ-гоҳи ширдор ай маълум ай халтаи синаро дидесен пешангеша биҷӯш тамом. Мана бардаро бо пеш бихи мана шириш мана гоҳ якум бучид ҳама кашидан ҷӯштан шадиден дуюмда мезгарем. Мана қашқа бардаро пешониш сафед бардаро ишам гусолакши модда ғнаҷин ҳозир дандонаш нишон метавам. Мана бардаро якумзой бо фикрои шумо дандонои гусолагӣ дорад дӯстон. Мана деси дандонои гусолагӣ дандонои хичай бардаро якумзой. Мана ластишкара бинед дӯстон гоҳаде ғноҷин аспчара бия qosh qavoqa binen shox para binen. Mana bardaро тамош кунед наре ираби қадр сайчак айнаки гоҳ ҳами қабардор хушрӯ мешавад дӯстон. Мана синаша бинед ҳаоз ҷӯшиданша мебинем нишон метем шумо бигардонш бигардон бас сар. Мана нигоҳ чӣ хел стойкара бинед ғнаҷин айҳои якумзой ай бардаро ой оянда мол мешави дуюмзой шава баъд нигоҳ чӣ қадрш бо баланд дрози бад мешава. Мана чӣ хел шумо дидеса ина гусолакш барфча улум кадеса шумо бинед пешониш сафедай бардаро чоча намедона серӯза гусолай дидесен гусоли калон зоидагай чӣ хел дрозай почоша би ой нофи нағалтидай. Мада дӯстон тамош кунед ина гоҳ ҷӯшидеса ди чоча аввалаш иран бардаро аҳлишта шата занаш осон ҷӯшта ҷавоб мегӯм шириш дар бораи шириш охурушта сер шир бисёро комментар нависеса ки дар ҳамин шир маълумот бите дар шир маълумот сер шир авқота мети шира мегири ҳар кас қисматри авқоти хонааш шароити хонааш. Мана дигари чочош ҳамин авқоти ма метавон баъзеёт мумкин хеле авқот натавонем ман ҷавоб мегӯм гапда барои чӣ ки ман дастафта кардам дидам бисёри ҷои банд ҷои гулмеғ надори ҷои гоҳ надори пурбандӣ хаякат ту гоҳ мегирӣ ман туда ҳичӣ намегӯм масалане ки авқоте ки ман метавонам ту авқота наметавӣ. Мана шираби ғавса мана диден ғноҷини якумзоя тамоми бардаро дуюмша ҷӯшидан кашидан ҳамаша ден бардаро мана як таида астай карпат ба хотири шумоай гусолакиам бардаро ғнаҷин якумзой ҳозир мезгарем дандонша. Мана бардаро дандонша дестем фикрои шумо дӯстон якумзой басе. Мана ғноҷина бибинен чӣ хел моли фасони хушрӯай карпатча бигардонш якумзой явақтина синаш дӯстон. Мана бибинед моли тозай рушқара хурдагай. Мана улум кадеса шумо бинен гоҳа дӯстон шумо тамош кунед дидесен гоҳа динен. Мана бардаро гусолакаш и гоҳ бардаро ай камера метарса ҳан ҷӯшиданша бинен ғноҷини якумзой чӣ хел асасяни мана дӯстон дигари чочоша боҷӯш ҳар чочош қоидаи кор мена биё хешиша нишонде мана шириш қай уна ура диден ҳар сеша кашиданша ден якмин моли мо ҳастай миён сафед нархи мо мондем дӯстон 16,000 муомила дорад дастафка дора бардор занг задам гирин ҳам муомила дора ҳам дастафка 16. Мана дуюмин гоҳи мо пешони сафед қашқа нархира ма бардаро 16 намегум 16 намегум 15,000 як чизак муомила менам дастафка менам ҳар душа як нарх намегум ира 15,000 ягом чи муомила дора дастафка доран гусолак шадесен гусолаки моҳича хушрӯай дуюмин гоҳи мо мезгарем сеюмин гоҳда бардор ишам гусолакаш ғнаҷинай карпача
бениҳоят моли базебай. Нархи ра ман мондум 13500 ячи муомила менум дастафка менум. Номраи телефон 911 21 22 адрес Хуросон дастафка тамоми ноҳия дорум. То наворанда худо нигаҳбонатон касб кор ҳаматон да барор мехом. Бигзора мо гоҳи хуб шавигирем бардоро чӣ гоҳе ки дар канал десен ҳамаш савдо шуда рафтестан.